خلاصه پرده یا دیگه نوح سامان زیاد گرفته. نوح سامان سلام علیکم دوستو حضور افیر. این جهان ما خیلی امروز خوشحال است. به نظر امروز زود روز دارد که خداوند عمر پربرکت برایش نصیب روزی گرداند و اولین دندان شیریش توسیده ایستاده است و کلام امروز افتیدن آغاز می‌کند. این روز خرسندیش حد و کنار نداشت است. این برادر جان ما امروز با این سن کوچکش 6 کیلو پخته چین است. خدا خواهد پخته چینی که داداش میشد. گفتی مردمی وای طرف چه به فکر مهمونه ما که یک کمی مشغول هستن و به افیر ما ندارم دیستن. مثل همیشه دوستو قرار داریم در office ی بابای اهل خوجه زنده و سلامت باشن، در کسب و کارشون برکت عطا کنه خداوند. من مهمان اولین ما در آمده با براندو گرفته رفتن. هیچ غم نه، ما خفه نه دوست، چون میفهمیم که در فدراسیون روسیه توپ کار نکرده شده است. این چی VPN رو نمیدونم کیم چه اشتراف میکرد است، همون ندارم شده. هیچ غم نه، خدا خواهد یگان روز با این قایده از بین میرد با مثل همیشگی مخلصه ما در آمده ما را تماشا میکنم. دوستو مثل که میدارد دو بار در این اکران خیلی دو بار هم خیلی یک یک بار زنند. خدا خواهد میبینید که یا لایک شده است. پیرو صبورов زنده و سلامتی و سربلندی را خواهان هستیم برای پیرو صبورов که اولین شده به گفت روزا دوخ کردند و نویسند. حسن اودینایف سلام نامری مولون اشرف پرته. حسن اودینایف زنده و سلامت باشید. کوفتن در کن رقم شما. اینو شاید بعضیتون در آمده دیدید که ما در میدان ورزشی 20 سالگی شهر خوجند قرار داشتیم، بازی را افیر کردیم. راست گپ خیلی روح افتاده شدیم، چون با حساب کلان دستی اسخط که یکی از نامدارهای ولایت سغد بود بازی را از دست داد 6-5-0 با دستی ریگر تدس شهر ترسونزاده. شما دیگه چی هستید آقای پیرو سوار؟ چه خیر هستید؟ نه که چی هستید، چی حال دارید گفتنی بودم و اگه نفهم خطا برم. من کسی میدارد یک دکان به خودش یک ایمیج نو گرفتگی است، خیلی روشن است. در این نسبت پیشنش خیلی خوشحال شده. زنده باشد. ها؟ مولان بگه نمیدونم راست گپ چند باشه. کی بوده شما حسن اودینایف شده نشناخته هم تا هیچ بس و ارسکول نومسودا ارسکول یا لیترا одами комсомолам. Ҳамкурси Мавлонбек нестед ки? Ама рақам Мавлонбек дар як варақча ягон коғазча нависед. Дӯсти деринашон, ҳамкурси азизашон оғои Ҳасан Одинаев он нафарро суроғ дорам. Ба назарам биёд як команда шем, ҳамин тикток анда вай кинем, барномаи ҳаҷвӣ созем, мардум камтар хандонем. Касе ки ҳамкурси Мавлонбек бошад ҳатман санъаткор аст. ҳамкурсош санъаткорон чанд нафарро суроғ кардиён дар назди худам буд ким кадом шахсият ҳамон Мавлонбега суроғ мекарду ёфтагӣ буд дар эфираи дар Рамазон. Салом алейкум. 92 930 46 70. فهمیدید 92 930 46 70. سلام وجوهات اینجا خوب است. دست روشویی و دست روشویی تش بچه ده ما سزونه که اون بیاد. در نوشته نه نمیشه دوستی عزیزی من. خدا خدا ویدیو رو از هم واقعی میکنید انشالله میتواد و کن که رقم برای ما گفتن کمتر مشغول هستم دوباره اگر گویم شد خفه میشم. آه 930 46 70 اکو 930 46 70 یه بار دیگه 930 46 70. زنده باشید اکو. چرا сообщение шумо скрытый не аномалия мегу вақт шумо рай карда бош мечида мегу запрет. شما وظیفه ما همینجا بود. باید خونه خونه باز کنه. نه خونه با بول میگره که تو 50 لیتر هوا کرده و اینو بده. خونه کار شما نه. نه نه من با یعنی شما اصلا خونه آه خونه نیست نه لکه تو سبزی نمی‌کنه. محمد نیاز سلام علیکم براد و علیکم سلام. خیلی هستید او اول بول زندگی شما خوب است. صغیره من حاجی فرقت هستم. نمیشناسم من خیلی بودم حاجی فرقت. همین کلام چی خیلی می نویسد که همین کلمه چی خیلی نمیدم در نظر همین یوتیوب دیگه چیز باشه همون کسی چی خیلی نویسته است скрыт برون شده. بیست نفر خوشبخت ما رو نگاه کرده لیکن لایکو دوتا Ҳамин як бора ду бор дар экран хикрет, яке як бора. Яр лайк маш. Салом алейкум. Нағзи нархи пахта аниқ шуд. Рост гап мисол хушбахтона, мутаассифона пахти мо набуромад, интерес накардем даже. Нарх чанд бошад? Аномалия. Ҳарчи нагӯ. Хафан мекунам ҷура. Асос ман меозам скрипт кунам, ин гапҳои хунук бурун шуда. Бо Ёрмаҳмад Ниёзов тинҷ хубе? Не дод дар ту як вақт ман аз наздик бин, ман ранги вай чӣ бошам? Дигар гап надорӣ ҷура. Фурқа ҳар гап низам. Диловар Саидаҳмедов, салом брат, чӣ хелед? Раҳмат дӯстам, шумо худтон чӣ хел ҳастед? Агар барои шумо душвор набошад, дар рӯи экран ду бор пахш кунед, лайк шавад, ҳамин ки ман иморам пешрафт кунад, эфири мо хуб беш ҳамин закритӣ бошам. Руслан соҳиб, футбол дар куҷо шуда буд? Дар шаҳри Хуҷанд дӯстам, дар ҳамон стадиони бистсолагӣ аст ку. Бовар кунед, эсхата ганда ба ҳисоби калон бой дод. Галатасарай Торейра. Торейра. Ай. Аданали. Торейра гес. Бозӣ гуфтам, эсхата ганда бой дод. Меша, не жалуемся, оғои Ёрмаҳмад. Салом алейкум, бародари азиз, меҳрубон, мебарам ки сиҳату саломат, хонавод саломат ҳастед. Дар кадом супермаркет шудед? Дар супермаркети Мустафо 2. Лайк шапактун кардам, брат, пеш равии шуморо мехоҳам. Зинда бошед, оғои Диловар Саидаҳмедов. О, алҳамдулилла, кор зада гаштем. Газ арзон шуда. Зинда бошед. Муҳаммад, ман дер фаҳмидам, не ки мерафтам. Насиб. Ин дафрам и моҳи ҳар ҳамин бо во мехӯрам. Ҳар ҳамин даста бо во мехӯрам. Мардум рубл хеста, табрик. Рубл чанд шуда ин ка табрик кард мора. Ризвон Муминов, ассалому алейкум. Ин мағозаи кӣ бошиде? Ягон хизмат бошад гап занед. Зинда бошед ако, чӣ хизмат мекунед? Руслан соҳиб, як магазин доред, шинед, ба савол ҷавоб бисёр мешавад, нарху навои материал мепурсам. Устура материал чӣ кор намефорад, ам мешинед. Зинда бошед дӯсто, раҳмат ки менависед, чақчақ мекунед. Ҳамин тақрибан як соат шуд аз шаҳр омадам. Бечора вай шуд. Командаи Эсхата бой дод 5-0. Футбол тамошо рафтем қити яке Холмирзо ино. Дар чеҳраам бисёр монда шудагӣ. Бале дӯстон, боре хеле хаста ҳастам. Хизмат мекардагӣ бошед агар вай вай хати регар хати регари шаҳри Турсунзода ҳасте регар тадас ва спонсора ба қувват айда спонсораш ҳамун Талко заводи алюминий шаҳри Турсунзода. Сайдкуҷа барои чӣ мушкилӣ? Ча мушкилӣ дар чеҳраи ман ҳувайдо аст? Ин агар мабоду шумо хоҳед барои мо хизмат кунед, حساب کنید 2000 2010 اینا 2010 برد 2012 من رسید 2018 اومد 25 سال 2010 سال چه؟ چیست برای همی چیست برای شما خدمت میکردگی باشه. سنگینشاه سلیمانов ассалому алайкум ҳоҷи Назир Асрор салом аз он ман расонед. Асрор не ин кас, ин кас дигар кас. Салом алайкум тинҷа Назир салом хубам. Сангиншоҳ Сулаймонов. чизи минус кунам اگه باید داره که نگیره من حساب میکنه میبرو نه توش نکنه جوان نره شما میپرسه تنظیم اویه. این کس این کس بیوه ها بیوه های خب 2011 این جانب با حاضره میگو یا عشق 8 بار زنگ گرفتیم چه باشد که تو بیل من تقویرو بری برو هر روز عشقم دادن گیرم هر روز زنگ من عشقم دادن لابو احرار گو مولمی ها را علیش کنه. لابو نویگری شده از این مغازه ها دوستان. زمونه دیگر شد اینها هم دیگر شدن. الان خوش روغنی و پخته چند سومه؟ کلونش 115 مایدش 70 سومانی. اینجا вообще территория арзона. روغنخره روغنخر باشه заказ کنید دستافکتو میکنیم فقط автовокзал میبریم تا اونجا میگیرید برا. او интерес کنید نرخش ارزونه. چوش که لایک نمیمونه 25 کس هم که نگاه کرده یا ترم دو داره مراجعین دیگه نداره همون و یا هم خلاص دیگه نمودش نیست. سلام سمیشکه روغن سمیش روغن سمیشکه چی ارا خوجا ارا خوجا подсолнечная подсолнух 78 73 چند لیترن اونا 5 لیتره 78 73 سامان بود. شیر علی Мондам ки лайка зинда боша, кисе лайк мондааст, зиндаву саломат бошад. Касм кӯраш Худо баракат. 44 нафари хушбахт айни замон ба сӯи ман назар карда истода, аммо барои онҳо душвор аст, ки ду бор дар экран хезананд, якта лайк шавад. Ануш 2011 магазини куҷо ҳаст? А пуги шумо бед, а магазини Сомониё 12 соат дараш кушодига, 12 соат ё ки 14 соат, 14 соат кушодагия. Э, зинда боша блогер, ҳозир ман лайк мемонам. Раҳмат, ана ҳаққонӣ гап таъсир мекард. То намегуфтӣ, ки ҳамин лайк подписаться ягон кас наздик намекард. Як кадоме буд, гуфт, ки мо хизмат мекунем. Ин опросе, ки дар боло рақами душанбестия, барои ҳавӣ аст, барои шумо неста. Ҳама одами хизмат мекард, дигар мо хизмат фармидем. Магазини пахта не, дӯстам, магазини Мустафо аз список шумо неста ин магазин. همون دفعه من از شما گرفت شدم. نه، همش همش گوی نیستن. Федя, Федя, чӣ гап, хоҷам, тинҷӣ? Худо шуд, ҳаминҷа гуфта, арсиколи як литр гирем, бироем, хоб ровем ва биём, набуда. Арсикола чота номусода ин вақто. Я лайк долид, я лабо чота рафти гап зани ту, ман шуморо шинохсодиям. Солярка чанд шуда бошаде? 50 در 50 озмо гуфтан, ки 50% озмо гуфтан, мо хизмат мекунем, 50% гуфтан, ки не, ҳеҷ гап не. Арзколи як литр чанд сомон аст? 13 сомон. هر سال اگه سه خوب چوب خوب چهار تکه چهار تکه میگیره. Як литраи 10 сомон буд, ки гуфта, асос сиёма мебуду, сиёма бамаззатар аст, нест лекин. برون نگاه میکنه و روغن این خدا هم باشه. Гапҳо низне, нафаҳмам. Гирифте ба ё ки не? Федя, Федя, чизе арсикола не. Руслан соҳиб боби Ғаффор камнамо ё Файзи канал, он кас чӣ мегӯм, намедонам, тиктокшонам удалить кардам. Инҷа территория арзон аку. Ҳамтаро хуҷа 13 сомон арз кула як ним литра, 13 сомон. Як кас кайф карда, мегӯд, ки инҷа арзон буда, дар Панҷшер 15 сомон. سلمان شدم یک یک جوده من. Э, пирам, чӣ ба шумо скрытияе? Яки шарманда не, ӯ савно дуюм ҷоро гирифт ку. Ва шояд дар бозии оянда насиб, ане ки бахт барои дастаи Эсхата ханда. Кадом мегуфт, ки моҳи оянда ё намедонам, бистум числа ба ми ҳамин моҳ бо во мехӯрдиям ҳардушон. یا اموخچه و بعد از اون آیا آقای مراجمه ان سه دانه. Шумо ануши сесе. نه، این باید من به فکر من که اون یه آب ریخته یا اون چی ریخته، بعد سرانجام جدی میگم. و بله مراجمه نه بحث شرایط همیشه بند آب چیزی نه جمعی آدم چه یا پیش خود نگه خانم به دور میخواد. گفتم پرسم تو. ҳо ина боло вайку афросанда як рақами бекору мондиам, як кас гуфт, ки ма чӣ хизмат кунам? Гуфт, мадам хизмат мекунӣ? Ҳо, гуфт. Албатта, агар моро хизмат мекардӣ бошӣ, ина бо ман мегирам, дар вай истифодаш мебарам, мегабайташ мегирам. Федя, Федя, он болор диде, як рақами девонӣ истода, маъқултон шавад. Бо ин ҷои маҷбурӣ нест. Худоро шукр, аз сомониён намерам. Ту территорияи хона ба хони шумо Анушервон ҳастед, охи Ануши Зарафшон. Рудан дар дасти Эсхата ба ҷои хитоёнам бозӣ мена. О, вай, Бахтиёр Зарипов. Ғизи аз сомониё намерам ту. Як одам гуфт, ки ман хизмат мекунам, гуфт, барои ҳавай мондем. Раҳмону Бобурҷон, салом алайкум, ака Мавло, ака, сози тенҷӣ, таксиро бас кардӣ? О, нашуд, вай кор вазмин бир ман намешавад такси. Маҷбур мерам, як як и саргаштӣ мешем, раватак вай не. Мавлонбек, дар ҳамин чат болоро хабар гиред, Ҳасан Одинаев шуморо суроғ карда. Гу нав сарш кардам, гу таксигира. Э, не, ки ки ҷуни безорӣ аз сар дошт такси занад. Як як мерем. Эрмак. Не ки таксиги касб нест, ако. Акои Мулоҷума рафтанд? Не, акои Мулоҷум дар ҳамин ҷавона. Раҳмат, ки номерома доде. Чӣ ба хурсанд шудед? Агар ягон фоида карда боша, ҳатман бо фоидаро барои морам расонед, оғои Мавлонбек. Взаимопонимание. Кумуш, кумуш, магазинда nima bor? Har ro'zg'orga nima narsa bo'lsa bor. Masalan, mana kapus bor, pomidor, banan, mevaliklar bor, nonlar bor, kolbasa, tort, shakar, oq qand, har xil qand, qannodi bor-ku, karamel, shokolad, sivchka. Mana bu yerda ximiya bor. Salfetkalar, xulosa nima kerak bo'lsa ro'zg'orga qishloqdan shunaqa narsalar bu, Kumush opa. Alaykum salom. Гӯед, магазин дар лаби канали O'zbekiston, гӯедаш. Бародари, соли 2004 беҳтарин. Ман хеле хурсанд шудам, ки оғои Мавлонбек яке дӯсти наздики, дӯсти деринашон, ки солҳои 2004 бо ҳам будиянд, гӯем ҳамдигарро ёфтам. Аҳтам Хӯҷамуродов, раҳмат, лайка. ما پیش میگم هم و اجرات رفتی یکم بود این بود مخ درمونده ин магазин аввал дӯстон Раҳмонов бобоҷон магазини Аҳрор шинохте. Муҳаммад, имрӯз одам бурди бозӣ футбол? Бале, се нафар, чун мо мухлиси ашадия ҳами бозиҳо мебарамшун, ҳаминҷа бурдамшун, хуб фоида кардам, хуб зарар чиба, чун клиенти постоянный я бозиҳо бо. Сафарзода, а мӯи сарат сафед шуда, бачаи оча. Ама пирму марамту имрӯзо пирҳо ҳами ба монанди ман мешаванд, ку ранги пираи пешини, хел ришаи калон, қомати баланд, ку ҳам хел. Ӯ як шеър мегӯд, ку Эркин Одинаев: «Пир гаштан дар ҷавонӣ чиз кишид», мегӯд, айби кӣ? Чаро яқа гап мезанӣ? Рам хоб рафт, саҳари клиентҳо намонӣ. Ако, шумо бозӣ даре дам гиред, лабо чӣ? Йогурти банкаи чанд сомона? Э, ман пеш аз он ки бо янга вохӯрам, сарам сафед буд. Ман пирбачӣ будам, зан гирифтам. Йогурти банкагӣ чанд сум, Аҳрор? Йогурти банкагӣ 15 сомон, дӯстам. Хел напурсед, ӯ да вияку бӯстонанда кия, чёрный глаза, магазин чёрный глаза. Нарха мепурсӣ, ку нагири, настроение ш вайрон мешавад. Не ки ака трам хел пурсисо дида, ака нагири, додар напурс. Хоби хуш, Муҳаммад, гам нест, аку. Чашмото ало мешан гӯе. Якум директор маҳкам кард, якум директор маҳкам кард, дуюм бачаи маҳкам кард. Абдуллои наверем ки параба шомад, ман пуштим он села будам. Миршо Воҳидов, ассалому алайкум. Набошад, номи бачаҳотонро Пироншоҳ монед. Фикри нақс э значит, бобои пирон дар Зарафшона. Он кас ама хел дар магазини пахта 20 сомонӣ харидам. Ин чизоро нагӯед, аку. Биёед, ҳамин магазин арзона. Мо мақсадмо дигар магазинҳоро пас додан нест. Ҳамин магазин магазини беинсофа. Салом, чӣ гап, маълумотен? мегӯяд ки чорнитино гирифтам калонес ова наки бесои замини мо ба хотир морам пулдор шудем, ба як нашоф номаъқул кард. Мо айрод ба ман ҷанг ҷанг ҷанг, а он тра ма як конвейер мегам, чим нашид. Муҳаммед Бекҷон, салом, чӣ гап? Маълумоти як-як бо подписчико ҳамсӯҳбат мешем дия. Ман бисёр навор мекунам, лекин дар навор худам рӯям нест. Аз ҳамин хотир як-як эфир мекунам, ки бо мара шиносанд, чун баъзан вақт дар сари чамбарак бо дӯсто ҳамсӯҳбат мешавам, мегӯянд, ки ту фалонӣ ми? Аз куҷо шинохтетам? Мегӯям, ки дар овоза. Чаро худи ман надидиянд я? Ба ҳамон хотир як-як чеҳрае, ки Худованд барои ман додааст, алҳамдулиллоҳ, ҳамина нишон медиҳам, ки мақсад дӯсто бо мана чеҳрам бинанд. Хулоса, карта натарсид. Кадом мегуфт, ки ман хизмат кунам, гуфт ҳамин опрос дар болош рақами Душанбесити буд, гуфтӣ кунӯя, ки ҳеҷ ки натарсондаш. Худо ҳофиз, ман ина удалить мекунам. Саломат бошед, ако. Руслан соҳибу магазинчиёра байношу ҷанг ташкил накунед, омин мегум ман. Акам е анӯз чота сахт сахт вай карда пурсисода. Лабо ҳамин сообщение шумо камтар хунук метавад. Муҳаммед Бекҷон, посуда мефурӯшед? Не, не, инҷа посуда намефурӯшанд. Ҳам хеле чизо мефурӯшанд, дигар ҳамин косаву лаган. Не, барои чӣ ино мебиёрам? Чун баъзеҳо барои тӯю аҳо падарка мебаранд, сувенир. Ба он хотир мебиёрам, мефурӯшанд. Агар шумо гӯсоларо дар назар дошта бошед, гӯсолаи насл дар канали Молбозори Масчо. Фаҳмидед? Нависед дар Ютуб Молбозори Масчо ё 4-1, аслан Молбозори Масчо акои Бобур ҳастиян, гӯсолаи шурӯъ пеши бозор харида мефурӯшанд. Привет, Бекмуҳаммад Ҳамидов. Шуморам зиндаву саломату сарбаланд бошед, ҳамеша муваффақият пешпешатон бошад. Ҷаҳонгир, салом алейкум. Ва алейкум салом. Оғои Ҷаҳонгир, якта лайк занед. Ҳамин 10 лайк шумо занед, дигаро таъсиб кунанд. Ҷаҳонгирако, салом алейкум. Чӣ гап инҷа? Парвиз Каримов, инҷа ака тенҷӣ, дар бораи тинҷию оромиш, дар бораи кушоиш, кушоиши кори ҳам, дар бораи салому алейк, саломатии ҳамдигар пурсон ҳастем дар инҷа. Дӯсти азизам оғои Парвиз Каримов, ки шумо гуфтед, ки чӣ гапа инҷа? Ман дорам як буқача, харидор боша адресте. Хобат бурсод аст, бародар. О, гуфтам ку, ҳамин тақрибан як соат зиёд шуд, ки аз шаҳр омадам, аз шаҳри Хуҷанд Масчоб омадам. Тақрибан теги 70 километр то хонара дар торикӣ ҳайкунон ҳайкунон мунди шудам. Рост гап, ҳама қадар вай шуд, як энергетик задам, омадам, ки хобам камтар парид. Ташна шудам, гуфтам як арскол мехарам. Арсколи як литра бу надошта инҷа. Кунҷоларо на, а кунҷола. Ман фикр мекардам гӯсола 5 сомон бошаде. Дайка задам ако. 10 нешуде. Саг мелақад марам ту. Мо одам суҳбат кардем. Ин гапҳои бекора маъқултон нестай. Мебахшед. Намехоҳам ки ягон сухани боло поён гӯям. Ҳамин дидед ман хоболидам. Панотон ба Худо. Гӯяд ки як хобат бурсоде, ман ғамат натиҳам гӯед. Лекин ин 33 нафар маро нигаҳ кард. Чӣ хел ман гӯм ки хар. Ҳамаш ба умед аст ки як комментариш ман мехонам. Раҳмат, раҳмат дӯстон. Зинда бошед Сафарзода барои арсголи якум литра харам. Хайти ихтиёр ду. Харам гӯед, бо як бор дига Душанбе ситир мемонам. Нахаляву мегӯяд ки уксус сладкий. Ана вале дӯстам аз берун ҳамин магазина нишон мекунам ки бинад ҳамин одам агар биёд ҳаминҷо харид кунад. Инҷо территория арзон аст дӯстам. О, он тараф чет метобад ки унҷа Зарафшона. Тоза 6 сомон буда акаи кунҷорахар. И афташ ки Россияда гашта хела. Не, ман дар куҷо гаштам дар Россия? Ман саломат бошед. Ман соли 2007 ин ҷониб то ҳоли ман берун рафтагӣ нестам. Не, то ҳоли ман нарафтам. Лекин ҳамин Россия маро хароб кард. Ёфтед, ёфтед. Ина ис опрос дар болош рақами Душанбе Сити дорад барои ҳамон шахсе ки гуфтааст ки як арскол то мегирам. 13 сомон дар арскола. عزیز داده افراد که من برهمان بازم نه دادا شما چونه آن که اون روی خریده пеши мактаби чор не охи мактаби чор дар Зарафшона яку. Комбо? Комбои нав? Ё комбои ФК? Комбои ФК ё комбои Ашка? Ако нестай марожни. Фақат мун ва ё мондагия. Дар халта ку дадум нуния. Боз бача буд ку? Вай бача шумо буд? Лабо чӣ? Дире ки хобре тете карда? Я ҳамун ширхарко хулоса, ҳамун ширхарко як каша буд, ҳамун ширхарко ваям ҳа комбо ашка. Рост гап надидам ман унҷо фурӯшӣ. Мабодо агар ягон вақт ҳамин хеле бинам фурӯшӣ рекламаш мекунам, баъд занг мезанем мехарам. Ман мегирам мехӯрам, просто не, як унҷо намерам. Шейта он чақчақ кард. Канал боло яку инҷа. Шумо мо ануши се дохи? Ин магазин дар куҷо? Муҳаммад Ҳамидов боду ҳаво чӣ хела? Боду ҳаво нағза. Ба фикрам ин ҳафто боронгарӣ тияде, намедонам кадом рӯз эълон карда буд, ки борон мерезаду илтимос пахтаҳоро чинед. Охирои моҳ бошеде, намедонам. Аз кол якин метршам соф шуд. Фақат мино монда. Аз кол ганда хадавоида хати сиёма. Ё панҷиш монда, 05 намебу. Мо инҷа ду се кас ҳаем, аз кол мехарем. И 5 сомоная? 6 сомоная. 6 сомон буда ин майдаш. Соат хомереда 22 32. Охай магазинам маҳкам мекарда. Ҳама бобо нест дигар. Мо қигам мезанем ки виж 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 нест. Бобура неёд мегум марожи неста, неёд мун нишунда бинам. Ай магазини Муҳаммад боло ҳай, магазини Муҳаммад кия? Ҳо, боло акнал се. Як чӣ пурсид неки? Яъне як метра 13 сомон буду, не соли. Соф кард. Дин як ахираш ман гирифту бурафтам. Хай паноҳтон ба Худо дӯсто, хай арзкор харор нахаридед. Хай худам мехарам бурам. Паноҳтон ба Худо. Ин магазинчи мегӯяд ман маҳкам мекунам. Ануш бисёр пурсида. Бовар кун як гапи хунук мезанам ди ака. Магар вай мороженое нишон темем. Ана нест. Яха кире дигар, яхи сабза тиям ту. Ту агар ростгӯ бошӣ, ман кай дурӯғ ту гуфтиям бобо? Лабо. Ягон фаҳмидам ман шумо дурӯғ гуфтиям. Хаб паноҳтон ба Худо дӯсто, як як худоҳофизӣ кардан гиред. То эфири оянда. Яха. Ях мева дия. Бо ман аз шумо дурӯғ хазор нестам. Ман шуморо дурӯғ гум худоро чо мекунам? Мо аз худо метарсем аку. Кама кам таракам бошад аз худо метарсем. Чиқа? Ин кадоме барои худо рост мекарда бошад? Ин шумо. Бе. Ин чӣ об он сода дар инҷа? Ина хайра яхти ёфт шуда. Кия мепартое ё ки ман худам партом бурвам ҷура? Аниқ муаззам нашуд. Аз номи бобои Парник Раҳмонов бобоҷон Аҳрорхуҷа салом гӯед. Мешинасед шумо? Бобои Парник кия? Раҳмонов бобо фамилиш уно Раҳмоновҳо аяна? Фақат худо нигаҳдор дӯсто. О, сезон яхмоз тамом шуд. Ин хеле чиз фақат дар вай мезанед, дар бӯстон бисёр неки. Каспи гол дорӣ? Чизе бо Каспи гол? Аҳрорхуҷа? Не, не, хеле чиз нест. Дӯсто худо нигаҳдор. Як як дуред сразу ман кушам телефон бурам пулш оплатить кунам бурам. Ай кадоме успеть карди карди накарди паноҳ ба худованд. Тамом тамом. Баъзе одам таланти гап задан надорад. Танг мабурем. Инҷир мегӯм, як хел одам таланти гап задан надорад. Милиш гап занам гуфта фақат гапи хунук мезанад. Бро гум шав. Хайрат арз кунам, ман шумо маҷбур накардам харидан, яке намемонедам гап занӣ. Худо нигаҳдор.